омӯзгорону донишҷӯён ва хонандагони муассисаҳои таълимиву коллеҷу литсейҳои шаҳри Ҳисор дар фазои тинҷиву осоиштагӣ ва шукргузорӣ аз истиқлоли ватан рӯзи донишро пешвоз гирифта суханронии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро, ки фарогири масъалаҳои муҳими соҳаи маориф ва дарси сулҳ буд, дастҷамъона тамошо намуданд. таҷлили дарси сулҳ ва оғоз гардидани соли нави таҳсил дар мамлакат бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гувоҳи равшани эҳтироми зиёди давлат ва ҳукумати мамлакат ба сулҳу оромӣ, суботи сиёсии ҷомеа, мақому мартабаи илму маориф, маънавиёту маърифат, заҳмати омӯзгорон ва сайъу талоши донишҷӯёну хонандагон, яъне насли ояндасози миллат мебошад. Дар ин рӯз ҳазорон нафар кӯдакон бори аввал барои таҳсил дар синфи якум ба остонаи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, боргоҳи илму маърифат қадам мегузоранд. аз ин ҷост ки рӯзи дониш дар Тоҷикистони соҳибистиқлоли мо ҳамчун санаи бузургдошти маърифату дониш истиқбол гирифта мешавад. қобили зикр аст ки дар ҷаҳони муосир илму дониш ба сифати яке аз сарчашмаҳои пешрафти ҷомеа аҳамияти торафт афзоянда пайдо карда, ҳаёт ва пешрафти ҷаҳони имрӯза тақозо менамояд ки ҳар як инсон бояд соҳиби маърифат ва касбу ҳунар бошад ва ин танҳо бо роҳи фарогирии дониш ва омӯзиши пайваста муяссар мегардад. зимни суханронии хеш роҳбари давлат аз дастоварду пешравиҳо, натиҷаҳои ислоҳоту навсозӣ, татбиқи консепсияву барномаҳои давлатӣ, сатҳи донишу малакаи донишҷӯёни муассисаҳои таълимии соҳа, мушкилоти дар низоми иҷтимоии аҳолии мавҷуда ва нисбат ба бурду бохти соҳаи илму маориф, ҳамчун самти ояндасози давлат ва ҳалли масъалаҳои соҳа ёдовар шуда, насли ҷавонро ба илмомӯзӣ ва омӯзгоронро ба тарбияи дурусти насли ояндасози миллат ҳидоят намуданд. дар замони соҳибистиқлолии кишвар дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат инфраструктури соҳаи илму маориф давра ба давра беҳтар гардида, муассисаҳои таълимии замонавӣ бо технологияву кабинетҳои фаннӣ муҷаҳҳаз карда мешаванд. аз ин дастгириҳои ҳамешагии ҳукумати мамлакат наврасону ҷавононро, ки ояндаи давлату миллат маҳз дар дасти онҳост, мебояд пайваста баҳри илмомӯзӣ ва аз худ намудани донишҳои замони муосир ҷаҳд намоянд, то нуфузи миллату давлати хешро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоранд.